Jungle. Салом алейкум бародаро, чхеле ки дидестен и канали TOQI TV е. Подписаться мекунем, сар мекунем гапи чапа. И проекти АГАР. АГАР мо қати носиштагием ҳозирашда ҳар як саволе ки миоя АГАР ва далша мефаҳме нози ки гап дар бораи чӣ меравад ноз ҷавоб мета. Салом алейкум ноз. Ассалом. Барномара қоидаҳоша медонӣ? Не, якум борае. Бародарам якум борае фаҳмидестанд. ҳозир сар мекунем, агар гуфта сар мекунем ва ноз ҷавоб мета. Не ки эҳтиромона хоҳиш карда мешава, аммо агари саволи мора камтарак далша бо ороиш бите. Чӣ гуфтӣ? Пурра ҷавоб битам. Пурра гапота бурро бугу. Мегзарем мерем. Агар бача мебудӣ? Агар бача мебудам, давомаш. Агар бача мебудам, хизмат мерафтам. Агар бача мебудам, хизмат мерафтам. Валлоҳи руҳо шасиях мекунам. Мегзарем далчи. Агар проекти дугонаҳода файродат кунанд? Агар проекти дугонаҳода файрод мекунанд, розӣ намешавам, барое ки канали хидмат кушодестам, чӣ хеле ки ту медонӣ, ин рӯз ҳуй мешавад насиб бидроен подписатсия кунен. Боварӣ дорам ки чизои наву, чизои хубтару беҳтар мешавад. Хуб, хай мегзарем сеюм. Агар бо макияжи қиматтарин дар таи борон безонтик монӣ? О, мешавамаш катуро. Агар дар мошин дар мобайн бишиниву дилат гаррени беҳазур шава? Мегум акаман ки мафрум ки нашид. Агар дар тоқагӣ дар торикӣ айқафот бомш сир кунад? Мегрезам. Ки ҷо мегрезӣ? Хона. Агар дар хона кисад нос биёбам? Очайман аста. Ай фавика. Ай дара ба кала намегирӣ мақсадам? Барое ки ман нос намекашам. Агар суми бисёр дошта бошӣ? Суми бисёр дошта бошам, кӯшиш мекунам ки одамое ки надоранд ҳамвода дастам бираса мақсад кӯмакшон кунам. Агар хизматат баранд, дар хизмат сарта кал кунанд? Чӣ хизмат мекунӣ? Хизмат амияй гӯяд мӯи сарат кам бошад. Мақсад хизмат мекунӣ. Агар $1000 бутан биган қати мавзунаи чорӣ бокс бо. Розӣ намешам. Маҳоле аз зиндагӣ умед дорам. Аз зиндагӣ умед дорӣ? Маҳоле аз зиндагӣ умед таҷон? Мақсад то қареб ҳеҷ ҷонам сер нашидам, оле ки ман қати мавзуна чорӣ ва бубром. Ман 100% вақте медонӣ ки чӣ хел гум рӯзҳо як гап дорам ку наверно смерти ҷош намехоҳам бобшим. Мақсад метарсӣ? Кадомиш калона? Ягонташ ардуш яченай. Агар дар майдаки мисол меқапидантон ҳардатон ягон чи разбор дошта бошен ки ягон мардаки калон биёд, чӣ хеле дар кӯдаки мо бисёр шидагиай, пиштиями задагӣ биним шикастагиай, биган кадомиш калонай туда чӣ кор мекунӣ? Мегум ардуш яченай чӣ хеле ки тура гуфтам. Вообще конфликт ак намедонам дигарода чӣ хеле хай ӯ апак мавзуна чорӣ ва машқ кардагиай ӯ да ҳамин чиз завқ дора. Ман желание надорам рости гапам хеле шапу вақте метавонӣ ҳамин гап қати одам барин ҳамин чизоро ҳал карда зачем? Мастер гап. Хай зур ман медонам ки шамолиш бирасам мепарем. Хай мепарем. Рамазон ҷумла. Хай мегзарем далчи агар ранги бигустатер фарбе бошӣ? Мерам фитнес машқ мекунам бигани ва биду бахшиш. Неки ба саломатӣ зарар дора ин чиз. Ак намедонам удам мумкин комфортна. Хотя не удам комфортна, нест дилиш касалай машқ бига. Машқ. И буд 10 саволи агари мо ҷавоб дод ва чӣ гуфтанем комментҳо маҳкам мешава. Шуморо метавонед ки моро ёрдам битен, яъне ки агар камтарак ҷумлаша пир мекунену менависен ва барномаи дига мо ҳатман истифода мебарем. Мегзарем даври дуюмда. Диди чӣ қадр переход чанд моқида мекунем. Audio Jungle. бародаро чӣ хеле дидени 4 варақ? И 4 варақ просто ҳамихе истодагӣ нестай. Гуфтанием ки и 4 варақе ки аст ноз. И 4 варақда 4 споришай. Ва агар ки я варақеша мегирӣ ки уҷада наистагия чалапаст. Яъне ки мемонӣ чалара мегирӣ я та чалапаст мезанам. Фаҳмидӣ? Якта дигашда секрет. Як гапета мегӯӣ ки мақсад ҳеҷ ка надонам мо бидонем. ва бародарое ки тамошо доранд ҳаваё якта дигашда 50 сомонӣ навистагиай ва дигаришда як саволе ки мада метима лобои чия ҷавоб метам.
ҷавоб метавон холи челес метавон зуб даю мегзарем бародаро мебинем ки кадомиша мегира мумкин 50 сомона бигира мумкин савола бигира хай мумкин мебинем тайёрӣ бой хеле накини дарага ки бизани бигири наклейка бозӣ кардагӣ бой не хеле таонати бизани нақапи дастмабгӯи дудовта гирифтам секрети ноз бародаро вараке ки ноз гирифт секрет хай ина иш карочи ина иш 50 сомон ва савол дама ва як чалапостиам хали мезани чалапаст мекард ва секрет гирифт чӣ хеле ки шумо медонед гумша нагӯй ки ҳамин секрет дорум ҳамира гирифтаниё фаҳмидӣ гуфтаниём бародаро ози мефаҳмем ки ноз чӣ секрет дора бо нагӯй ки о ман майдакинда карочи сараш хай туғрия бугӯй не ки ҳама медонаи секрет нест ман я намуд безеб мекардам девона мекардам хонара гуфтаниём ки бародаро ози мефаҳмем ноз чӣ секретча мега рафтем ассалом ассалом чӣ секрет дорам ҳоло фикр кардам шавқати додаро мерафтам дуздӣ мекардам банка манка ё намешавад дуздӣ накардагӣ медам дуздидагӣ овардагия о ҳам намешавад ботанический сад гузаштан як гла дуздидам секрет дикар чира нақл кунам намедонам вообще ту намедонӣ чиша нақл кунӣ чира нақл кунам не чира нақл кунам чира ман ягон чизи нашид надорам ки хали ама кӯнай наоварӣ кардани пацан ами пацан он вақтиш наоварӣ назани сина вааз кини я намуд безе тамошо кардесам гитяке оя тавастай ку хай намегем биё чӣ бугӯ секрет бугӯ ози ман ятиша бугӯ салон надиздам мая хатаи қачи нестаю мақсад майда будам ҳози дау барномаи қадам гуфтагим ки асала дӯст намедорум ширинира дӯст намедорум ҳозиам хали шидам аввал майдакимда банкҳои асал меовардан ай хола маям вомондагӣ буд очам сар мемондагиш бегаи меомад асал неста я банкаи калон холи ай пол несту я асала қошиқ қатиам хали мехӯрум бе нону бе ичи айсоби ҳамн бисёр хӯрданам уже дар ҷонам задагӣ аз вообще ширин намехӯрам дига барои ҳамин асал шидагим барои ҳамин асал шидагӣ бале бародаро и буд секрете ки ноз гуфт яъне ки дар майдакиш модараш асал меоварда бениҳоят мо жида доштем мегӯи ягон чизи зур ба ҷои хай нагуфтӣ гуфтанием ки бародаро ноз я секрете нақл кард ки вақтиш да банкаи асал меовардиям ва и майдак буда оста оста мезада мехӯрда ҳичи маъне накард не ки раҳмат барои омадагит мумкин бародаро да интересни буд бародаро чӣ хеле ки диден и барномаи агар бо ноз буд ва хэштег 1 бо чанд каси дига қатъӣ мешавад шумо агарҳоро навистан гиред дар комментариҳо ҳеҷ ка намебинад беғази ай 4 командаи тоқӣ ана гуфтаниём бародаро ноз канали хича кишодай ва чандин тай дига меҳрнозу ноз астай ода подписатсия накунен силкаш поён дай чӣ гуфтанӣ барои бародарои дурай ватану барои барномаи мо обод бошен зинда бошен худо нигаҳбонтон боша худо қувваттон бута нафарое ки ай ватан қувваттон бута бародаро май ғарибора ман медонам ки шуморо фаҳмида наметавонам 100%, не ки бовар кунед ман медонам чихе шумо дада уҷа қинае чихе шумо зиқ мешед маҷбур мешед ам хеле барномаҳоро дажи тамошо кунед и барномаи мо зур набоша бародар лайка биҷо агар зур боша пешакӣ ҷиқидагӣ ман медонам мужик в общем ами хемекини ки лайка в общем бидроен фикротона дар комментариҳо бинависем фавик да идея битен ки дар барномаҳои навбатиш чӣ бигаву қатъӣ ки барнома куна дархостотона бинависен зангулаву лайкам фаромӯш накунен канали марам ба фикрам ина кушодам ма ай дастгириву ай ёрии шумо умедворам ссилкаам дар поёни ами видео дай обод бошем амия бугуман ба я мегуман ахир дака
1 2 3 расидем паридем ноз ҷара буму хулода кисад бузаха чашмодам ядидестай ҷама мастам гуфтанем ки вақте ки канал овӣ мекунӣ дар каналат чизо мешаванд айта канали мада ма ягон чизи определённый бугум ки тоқа нашодре боша ё вайн определённый боша канали ма дар ҳама тараф ҳар хел видео мешава ҳамаш оиди худам кӯшиш мекунам ки ягон чиз на ма 100% бовар дорам ки хеле чиз дар тоҷикистон ба забони тоҷикӣ ягон духтар накардагиай в общем худтон мебинем боварӣ дорам ма худтон мешава хуб гап нест бародаро дар канали ноз подписатсия мекунем ва канали тоқидам подписатсия мекунем пешравиёра мебинем барномаҳои ҷолиб аймо тамошо ай шумо зинда бошед раҳмат барои иштирок раҳмат Audio Jungle.